дуруд ҳамдиёрони азиз, ина назди мода оилаи Одинаифо ҳастанд. ина писарча Сафиялло ном дора. ина минал 13-солаҳай. 13-солаи аллакай дар миёнаш дута гирижа дора. Диско уже кафидиян. И аломати чия? Аломате ки ғизои химиявиро бисёр мехӯрем. ҳамин кӯдакҳоро ай кӯдакиш ҳаракат кунем ки дар гиёҳҳо бишинонем, дар авқототон гиёҳҳо партоен, ки ҳамин калсий бихӯра организмаш, устуғон мустаҳкам шава. ана ғизои химиявӣ ранга хушрӯ мекуна, пӯста хушрӯ мекуна, гӯшта хушрӯ мекуна ва устуғона беҳад бесифат мекуна. ҳамин ҳаракат кардан дар коре ки ай ғизои химиявӣ дур бестем. чандта даромадӣ? 13. дардо чӣ хел ақамат метан? миёнқатӣ почода мета. баъди томография кардемаш дута гирижа биромад. ин аломати ҳамое ки мо дар ғизои химиявӣ бисёр шидагем. ай худи Тоҷикободай. ина представитен ки дар уҷам ғизои химиявӣ бисёр ай. ҳаракат кунен, шумо оилаи Одинаифо ҳаракат кунен дар ғизоотон модарша бугӯ ки ҳамин ай гиёҳҳо, ҳамун гиёҳшиноса биген тайёр мекунам, метатон дар хӯрокотон партоен, ҳамин кӯдакҳода битен, кӯдакҳоро омӯхта кунен бихӯранд. Кам-кам тезида, кам-кам гиёҳҳода устуғона ба қувват мекуна. фаҳмидӣ? ай ҷавоса кам-кам гиёҳҳода бигзар. ҳамин баҳор шид, алафа бичи бихӣ дига. гап нест? саломат бошед. раҳмат барои таваҷҷӯҳтон. фарзандотона эҳтиёт кунен, нигоҳ кунен, хушрӯ тарбия кунен.